шаҳри Турсунзода қатли як духтари ноболиғ бо дасти ду ҳамсинфашро таҳқиқ дорад. бомбгузории мардталабона болои зиёратгоҳи суфиёни шаҳри Сайҳуни Покистон камаш 80 кушта ба ҷой гузошт. ман шоҳиди рӯзи қиёмат шудам. тамоми ҳавлии масҷиди Лал Шаҳбоз Қаландар саршор аз ҳазорҳо нафар буд. ҳама гирьяву нола мекарданд. касе ба кӯмакам наомад. ва қиссаи як гуркани шаҳри Душанбе ки ин касбро аз падараш омӯхта мехоҳад ба фарзандонаш мерос монад. доситони шаҳри Турсунзода дар робита ба қатли як духтари ноболиғ бо дасти ду ҳамсинфаш парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. ҳодисаи куштор ҳафтаи гузашта рух дод. Падарбузурги ин ҷавон духтар мегӯяд, пас аз 2 рӯзи гум шудан ҷасади набераашро 9 километр дуртар аз маҳалли зист сӯхта дарёфтанд. мақомот дар аввал гуфтанд ки ӯ даст ба худкушӣ задааст, вале дар пайи тафтиши дубора маълум шудааст ки ӯро таҷовуз намуда ва бо 12 зарби кор куштанд. сипас ҷасадро оташ задаанд. ҳамкорони мо бо падарбузурги қурбонӣ суҳбат намуданд. همه قشلاق بودش میشناسیشون شما؟ میشناسیم آتش هم آمده از همینجا به همشه علاو زدن در کار این کی هم این آدم همین بچه هاشم خانش هم کارگه آدم بعد این من خدا گفته خودش برآمد برآمدگی рӯзи панҷшанбе додситони кулли Тоҷикистон Юсуф Раҳмон аз минбари Маҷлиси миллӣ дар бораи афзоиши мизони ҷинояткорӣ иттилоъ дода аз ҷумла қазияи куштори духтар расои ду ҳамсинфашро ёдовар шуд. барномаро идома медиҳем. имрӯз дар шаҳри Сайҳуни Покистон дафни қурбониҳои бомбгузории мардталабонаи рӯзи панҷшанбе ки ҷони 80 одамро рабуда беш аз 150 тани дигарро захмӣ кард ҷараён дорад. мақомоти Покистон мегӯянд эҳтимол аз шумори қурбониёни ҳамла ба зиёратгоҳи Лал Шаҳбоз Қаландар афзоиш ёбад. масъулияти ҳамларо шохаи гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ дар Покистон ба зимма гирифт. мавзӯъро ҳамкорамон Хиромон Бақозода пайгирӣ кардааст. субҳи рӯзи ҷумъа ходимони масҷиди Лал Шаҳбоз Қаландар аз рӯи анъана табл навохта мардумро ба ибодат даъват карданд, вале нирӯҳои амниятии воқеъ дар даромадгоҳ вуруд ба ибодатгоҳро манъ карданд. сокинони шаҳри ҷанубии Сайҳуни Покистон ба ёди қурбониҳои ҳамлаи 16 феврал мотам гирифтанд. шумори қурбониҳои он бомбгузории маргталабона дар масҷиди Софиён ба 80 нафар расида беш аз 100 каси дигар бо ҷароҳатҳо ба бемористонҳои маҳаллӣ интиқол ёфтанд. ҳамла ба масҷиди Лал Шаҳбоз Қаландар як ҳафта баъд аз оғози ҳамлаҳои нави Толибон ва дигар гурӯҳҳои ифротӣ ба вуқӯъ пайваст. ман шоҳиди рӯзи қиёмат шудам. тамоми ҳавлии масҷиди Лал Шаҳбоз Қаландар саршор аз ҳазорҳо нафар буд. ҳама гирьяву нола мекарданд. касе ба кӯмакам наомад. гурӯҳи даҳшатафкани ба ном Давлати Исломӣ масъулияти ин бомбгузории маргталабонаро ба дӯш гирифтааст. ҳукумати вилояти Синд эълон кард ки ҳамла як амали террористӣ аст ва дар давоми 3 рӯзи мотам парчамҳо бояд нима афрохта бошанд. ду вилояти дигари Покистон, Хайбар Пахтунхва ва Балуҷистон ҳам як рӯзи мотам мегиранд. бомбгузори маргталаб маводи таркандаро замоне ба кор андохт ки дар дохили масҷид ҷамъияти намозгузорон хеле зиёд буд. дар пайи ҳамла дар ҷои ҳодиса камаш 72 нафар ва аз ҷумла 30 кӯдак ба ҳалокат расиданд. сокинони Синд мегӯянд ки ин таркиш мардуми сулҳдӯсти вилоятро ба ваҳшат овардааст. аз ин ҳодиса ин қадар ғамгинам ки намедонам чӣ гӯям. таъмини амниятӣ хеле заиф аст. мақомот бояд тамоми меҳмонсароҳои ғайрирасмиро зери назорат гиранд то аз такрори чунин ҳодисаҳо ҷилавгирӣ шавад. баъди ҳамла Покистон бо ишора ба тадбирҳои амниятӣ марзаш бо Афғонистонро баст. ба қавли хабарнигори Reuters, ошӯбгарон дар ҳарду тарафи марзи Покистону Афғонистон фаъол ҳастанд. сарвазири Покистон Навоз Шариф ҳамла болои ақалияти Суфиёнро маҳкум кардааст.
рӯзи панҷшанбе президенти иёлоти муттаҳидаи амрико Доналд Трамп нишасти матбуотӣ эъдор намуда ба ҳафтаҳои аввали кори маъмурияти зери раҳбарияш баҳои баланд дод. ӯ гуфт ки бесарусомонии зиёдеро аз маъмурияти президенти пештараи амрико Барак Обама мерос гирифтааст ва дар саволу ҷавоби пурҷӯшу хуруш бо хабарнигорон раиси ҷумҳурии амрико таъкид кард ки фишори матбуот ба ӯ имкон намедиҳад бо Москав ба созиш расад. тафсилоти нишасти Доналд Трамп дар гузориши ҳамкорамон Соҷидаи Мирзо. Ladies and gentlemen, the President of the United States. президенти амрико Доналд Трамп бо ишора ба интиқоли киштии ҷосусии Русия ба соҳилҳои шарқии иёлоти муттаҳида мегӯяд, зоҳиран Русия чанд иқдоми иғвобарангезе раҳандозӣ кард, зеро Москав ба хулосае расидааст, ки беҳбуди равобити миёни ду кишвар ба ин зудиҳо имконпазир нест. рӯзи панҷшанбе дар як нишасти тӯлонӣ бо рӯзноманигорон Трамп гуфт ба ақидаи ӯ Русия бо фиристодани киштии ҷосусӣ, истиқрори мушакҳои нави байниқоравӣ ва ё парвози азиятдиҳандаи ҳавопаймоҳои ҷангӣ дар канори киштии низомии иёлоти муттаҳида дар обҳои баҳри Сиёҳ на озмоиши иродаи ӯ, балки натиҷаи аз байн рафтани орзуҳои президенти Русия Владимир Путин дар бораи беҳбуди равобити Вашингтону Москав аст. тамоми ин ҳодисаҳое ки мо ахиран шоҳиди он шудем эҳтимол аз он сабаб роҳандозӣ шудаанд ки Путин мефаҳмад ба ин зудиҳо ӯ бо ман ба созише нахоҳад расид. ӯ мефаҳмад ки феълан барои ман бастани паймон бо ӯ аз нуқтаи назари сиёсӣ дуруст нест. ба қавли президенти амрико барои ӯ ҳоло интихоби мавқеи сахтгирона дар муқобили Русия осонтар аст, вале ӯ мехоҳад самимона кореро ба сомон расонад ки ба нафъи мардуми амрико ва аҳли олам аст. Доналд Трамп гуфт сабаби аз кор барканор шудани ёвари ӯ дар умури амнияти миллӣ Майкл Флин ин буд ки вай муҳтавои суҳбаташ бо сафири Русия дар Вашингтон Сергей Кислякро ба таври зарурӣ ба ноиби президенти амрико Майкл Пенс гузориш надод. дар ин миён Роберт Ҳарвард ки баъди истеъфои Флин ба мақоми ёвари президенти амрико дар умури амнияти миллӣ пешбарӣ шуд, аз пешниҳод даст кашид. Ҳарвард ба хабарнигори Associated Press гуфт ки баъди 40 соли хизмати низомӣ мехоҳад дар канори оилааш бошад. қасри сафед ба ин мақом ду номзади дигар доштааст. яке сарпарасти мақоми ёвари амнияти миллӣ Кейт Келлог ва дигаре собиқ раиси идораи маркази истихбороти амрико ё ЦРУ Дэвид Петреус аст. бармегардем ба Тоҷикистон. аз замони ба вазифаи раиси шаҳри Душанбе таъин шудани Рустам Эмомалӣ дар мақомоти шаҳрдорӣ ва аз ҷумла телевизиони пойтахт ҳам тағйирот сурат гирифта, кадрҳои нав рӯи кор омаданд. раҳбари телевизиони пойтахт ба дӯши Суҳроб Раупов гузошта шуд, ки аз ин пештар раиси телевизиони Тоҷикистон буд. Мирзонабии Холиқзод дар суҳбати ихтисосӣ бо Суҳроб Раупов аз дигаргуниҳо дар ин шабака суол кард. ташаккури зиёд Суҳроб ҷон. саволи нахусти мо ин аст ки таи ин як моҳ ки ҳамчунон ки гуфтем мегузарад, чӣ дигаргуниҳо дар сохтори телевизион, дар барномаҳои телевизион пеш омадааст? дар тӯли як моҳе ки ман ба ҳайси директори муассисаи давлатии телевизиони пойтахт фаъолият дорам, албатта хеле тозакориҳо эҳсос мешавад дар кори телевизиони пойтахт, шуруъ аз ороиши телевизион, баъдан гузаришҳо, хуб барномаҳои вижее ки мо таҳия кардем ва пешниҳод кардем ба тамошобин, хуб баъдан сатри равон ки қаблан дар ин телевизион роҳандозӣ шуда набуд, инро мо роҳандозӣ кардем ва лоиҳаҳои нави телевизионӣ пешниҳод шуданд ба тамошобин. дар ин миён шумо бо раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ албатта дар бораи беҳбуди барномаҳо чизо машварат суҳбатҳое доштед. назари эшон дар робита ба беҳбуд бахшидани барномаҳои телевизион чӣ гуна аст? ягон пешниҳоди хусусӣ доданд? ҳар он дастурҳое ки аз ҷониби иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр дода мешавад, ҳатман аз ҷониби муовини соҳавӣ он дастури супоришҳо ба мо расонида мешавад. оя шумо дар назар доред ки барномаҳои гуфтугӯи мустақим бо бинандаҳо ё барномаи фарз карда микрофони озод дар хиёбонҳои шаҳри Душанбе ба роҳ монед, ё ин ки шумо дар назар доред ки раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалиро биёред ва бо мардум, бо соҷо мардум ба гуфтугӯи мустақим ташкил кунед? албатта бо назардошти шароити имрӯза мо дар назар дорем ки ҳатман пеш аз ҳама барномаи иттилоотие ки то ин замон дар шакли сабт пешниҳод мешавад ба бинанда, ин барнома ба таври зинда пахш шавад, барномаҳои иттилоотӣ ва албатта барномаҳои мисли ки як тамос ва робита бошад бо тамошобин, ҳатман мо дар рӯзҳои наздик ин барномаро рӯи кор меорем
чунки бе робита бе иртибот бе тамошобин бе масалан тамошобини худ мо наметавонем ки боз аз камбудиву баъзе мушкилотое ки дар ин ё соҳа вуҷуд дорад мо жартар огоҳ бошем. سرابجان تشکر زیاد برای یک صحبت آزاد و باز با شما موفقیت می‌خوایم و سپاسگزارم. امیدوار هستیم که تلویزیون پایتخت یکی از بهترین تلویزیون‌های تاجیکستان باشه. امید می‌کنم. барномаро ба хабар гузоришҳои дигар идома медиҳем. марги инсон фоҷиа аст, вале барои Аваз Маҷидов, гуркани оромгоҳи сари Осиёи пойтахти Тоҷикистон, ин кор василаи таъмини рӯзгораш мебошад. Фарзон Муҳаммадӣ талош кард эҳсоси гуркан будан ва мушкилоти ин пешаро аз забони худи Аваз Маҷидов баён кунад. از آقفی معید 3 کس می آید. یکم فرزنداش می آید، دیوم مال و اموالش می آید، سوم عملای نیکش. بعد که داخل قبر میکنیم فرزنداش می روند، مال و اموالش، فقط اعمال نیکش با قطعی خودش میمونه. درون این یک سیری هست که این خداوند نداند، ما اکنون یگان چی افتانه و دوها و لیلی اذا سجا ما ودعك ربك وما قلق وللآخرة خير لك من الله. مدت 20 سال می شود که در همینجا خانه آخرت میکنیم. باباهای ما همین کار میکردن. اون نصیحتی با پدرای ما بودن، باباهای ما بودن که همین کسبه ما را دوام بدین. شما اولادان همین خیر رفتگی از ماها کلام بودن، آزار رفتن با ما دادن، ما با یک از دیگر میتیم. وقتی که آدمیزاد اگر عمرش که تمام شود، اگر خداوند نقشه او را کشیدگی باشد، اگر یک روز نه یک روز عملی میکنه. هستن در اینجا میارن که یک خیلیش هست که اون شه بچه هستن که مدتی 1 ماه زندگی کردگی نیستن، با همسر اویله خودشان میارن، با پدر آنها با فرزندهای اون نگاه میکنیم، با برادرای آنها اشک میریزونیم. تا 320 سامان ماهانه میگیریم. ما رضای کمبودی نیست برای ما. در حق ما یک دعا میکنن، همو مبلغ برای ما طلب نمیکنیم از یگان کس. ما اگر صاحب همون معید اگر بخواهد، اگر یگان چی ما را رضا میکنن، اگر نکنن ما از آنها طلب نمیکنیم. یکم بار در آمدن بسیار قین است. در نظر ما دشواریش هم دیگر نمیتواند. اکنون وقتی که آدمیزاد از دنیا میگذرد، برای آنها خانه آخرت کندن در کار. با به ما قبرکنا کار بو نمیشود برادر. ва ҳамин ҳоло як хабари тоза ба дасти мо расид. Тақрибан 100 хонавода дар шаҳри Хорух, маркази вилояти Мухтори Бадахшон, ба ҷойҳои амн кӯч дода шуданд. Мақомот мегӯянд дар пайи андаке гарм шудани ҳаво ва боридани борон хатари фаромадани тарма бештар шуда, дар ҳоли ҳозир ҳудуди 200 манзили сокинон дар маркази Бадахшон таҳти хатар будааст. Токунун аз боронгарии зиёд дар Хорух боми наздик ба 25 хона фурӯ рехтааст. Умед Тутишоев, сардори ситоди ҳолатҳои фавқулода дар Хорух, ба расонаҳои давлатӣ гуфтааст ки хонаводаҳо дар мактабу марказҳои фарҳангӣ ва манзили наздиконашон ҷо карда шуданд. ин чанд хабару гузориши муҳиме буд ки мехостем бо шумо дар миён бигзорем. хабарҳо ва видеоҳои бештарро чун ҳамеша дар вебсайти cwozodi.org, дар саҳифаҳои вижаи мо дар ютубу шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. барномаи хабарии мо ҳамчунин дар сомонаи Азия Плюс низ пешниҳоди шумо мешавад. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва бароятон истироҳати хуб мехоҳем. худо нигаҳдори ҳар яки шумо.